акобир ҳар субҳ рафти кор ва дастгоҳҳои корхонаашро аз назар мегузаронад. талош мекунад то фаъолияти коргоҳаш муҳити зистро олуда накунад. чанд соли охир ман ки дар дигар давлатҳо таҳсил мекардам, фаъолият корӣ мекардам, мисол ин намуди бизнес, ин намуди тиҷорат бисёр пешрафта буд. баъде ки дар он давлатҳо ин намуди бизнесро дидам, ба ман хеле писанд омад. акобир як сол қабл бо истифода аз партобҳои корношоям тиҷоратеро ба роҳ монд ки ба иддаои ӯ муҳити зистро аз олудашавӣ ҳифз мекунад. дар ин корхона тавассути дастгоҳҳои мухталиф аз баллонҳои корношоям барои обод кардани шаҳру бозии бехатари кӯдакон васоили зарурӣ месозанд. аввал мо баллонро гирифта коркард мекунем, аз он гранула мебурем барои рӯи пӯшкунӣ майдончаи варзишӣ, барои дар дохили ба истилоҳ искусствени газонда мепартоям. акобир мегӯяд қабл аз таъсиси корхонаи худ дар пойтахт як омӯзиш гузаронид ки ба гуфтаи ӯ натиҷааш нигаронкунанда буд. ин таҳқиқи ӯ муайян кардааст ки 70% баллонҳои корношоям дар кишвар ба ҷои ангиш дар корхонаҳои оҳакпазӣ истифода ё сӯзонда мешаванд. аз дуди ғализи чархҳои резинии сӯзондашуда сокинони атрофи ин корхонаҳо нафас мекашанд ки ин ба сиҳатии онҳо ва ҳам ба муҳити зист зараровар аст. мутаассифона дар ҳудуди тоҷикистон фақат баллонҳои корношоямро ба оташ задаву ба ҷои ангишт бошад, ба ҷои дигар маводи сӯзишворӣ истифода мебаранд. мо аз як маҳсулот куллан дигар маҳсулот мебарорем бе зарару бе оташу. қисме аз роҳравҳои рангорангу бехатар ки майдончаҳои хурду бузурги бозии кӯдакон ва майдонҳои варзишии шаҳрро ором медиҳанд натиҷаи кори корхонаи муросо эко аст. дар як майдончаи варзишӣ то 6 тонна резин сарф мешавад. қаблан ин маҳсулотро ширкатҳо аксаран бо пули калон аз хориҷи кишвар ворид мекарданд. зиёдтар мо дар инҷо рангҳои истифода кардем ки ба кӯдакҳо писанд меояд, яъне ки рангҳои кӯдакона дар инҷо ҳар хел нақшаҳои гулҳо, ҳар хел фигураҳои кӯдакона аст ки ба он кӯдак илҳоми бозиш дучанд мешавад. мо аз ин рангҳо истифода мекунем. мо намехоҳем ки ҳамаи маблағҳое ки сарф мешаванд барои сохтани ин гуна майдончаҳо берун аз кишвар раванд. дар оғози таъсиси корхонааш акобир як дона баллон ё чархи фарсудашударо аз 8 то 10 сомонӣ харидорӣ мекард. мегӯяд ҳоло ӯ як баллонро то 20 сомонӣ мехарад. заводҳое ки ба ҷои ангиш истифода мебаранд баллонда бисёр шидагианд ва ёдам дар кор баллон камчин аст барои мо. дар ҳоле ки аксар кишварҳои дунё барои таъсиси корхонаҳои коркарди партоб ва аз лиҳози экологӣ безарар талош доранд, дар тоҷикистон ин навъи саноат чандон рушд ёфта нест. азбаски дар дигар давлатҳо ин гуна бизнес бисёр пешрафта буду, бисёр хуб буд, ҳам ҷиҳати даромади хубиш, ҳам ҷиҳати аз лиҳози экологӣ бисёр мардум кӯшиш мекарданд ки ба ин гуна корхонаҳо ёрдам диҳанд. ман ки дидам дар он тараф дар дигар кишварҳо ин хеле рушд ёфтагӣ буд, манам фикр кардам ки барои чӣ мисол мо ҳам дар тоҷикистон хеле корхонаро накушоем ё ки дар фикри экологияи ватани худмон набошем.